Аузу биллаҳи минашшайтони раҷим. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум, меҳмонони канали ма. Ассалому алайкум, хоҳарҷоно, додарҷоно, бародаро, дӯсто, меҳрубоно, хоҳарако, духтарҷоно, ҳамаи шумода ассалому алайкум. Ман имрӯз мехоҳам барои шуморо бо чандта киртҳои расцветкои шлейфдоро омадагиянд, барои шуморо нишонтон метим. Духтарҷоно, бисёр качествои хушрӯ дора. Хай, барои съёмкам бахшиш, иҷа бозора, духтаро, но ба ҳар ҳол ба шуморо расцветкоро нишонтон метим. Инамиқа расцветкаан, духтарҷонои ма, ки боше. Иҷа бозора, иҷа одамо мегзаранд, духтарҷоно. Барои ҳамин ман шуморо ҳамқа чизе нишонтон метим, ки шумо бибинед. Инаи киртҳо шлейфан, расход ткани иёда беҳад калонай. Размерошу мераванд 42, 44, 46, 48, 50, 52, большие меркан, духтарҷоно. Дар ҳамиқа хушрӯ мешинанд, лекалшу ҳамин мепӯшӣ, мегӯй, дар ҳамо одам худаш духтагӣ, ҳамин хел фасонанд. Ана, духтарҷонои ма, ки бошӣ, ҳозир ма ба забони урусӣ гап занам, бо мақсад ки бифаҳманд духтарои дигари мо, баъд ба шуморо бо мефаҳмам. Шумо мада занг бизанед, ман шуморо размероша мегӯм, расцветкоша мегӯм, нархи навош. Нархи навош 2500 сум. Шумо медонед, ки ман қимат намефурӯшам. Ба ҳар ҳол, мақсад, нархи навои мо, нархи навои ман ҳамия, ҷонои ман. Ана, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳозир ман сар мекунам ба забони урусӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Здравствуйте, мои друзья и гости моего канала. Хочу вам сегодня показать платья со шлейфами. Очень много пришли расцветочек, разные расцветочки, разные расцветочки. Качество очень хорошее, девочки. Расход ткани здесь большой. Здесь и подкладка идет, и идет шифон. Шифон дубайский, девочки, не электризуется. Вот смотрите, я вот так вам покажу. Вот, девочки мои, здесь рынок. Я вам не могу очень хорошо снимать. Сколько снимаю, вот столько смотрите. Размеры идут 42, 44, 46, 48, 50, 52. Большие мерки. Они идут с ремешочком. И можно ремешочек снять, можно сзади одевать со шлейфом. Качество очень хорошее, не электризуется, девочки, потому что дубайский шифон и подкладочка здесь натуральная. Вот смотрите, мои красавицы. Здесь мы вот. Сейчас еще раз вот так вам покажу, потом близко-близко. Расцветочек очень много и бордовый. Бордовый просто сегодня забрали утром оптом. Они в упаковке идут два размера, по два размера. Сейчас я вам открою это и покажу, девочки мои. Вот смотрите. Это мой контейнер 2G23 дробь 1B. Маленький, но удаленький контейнер, мои куколки. Пожалуйста, мои хорошие. Сейчас я вам поближе покажу. Вот. Они идут вот так, смотрите. Вот смотрите, с жемчугом, рукавчик на резиночке, со шлейфом впереди и сзади. Размеры 42, 44, 46, 48, 50, 52. Здесь у них открывается. Вот смотрите. У меня не такие хорошие съемочки, но, девочки, вам понятно. Самое главное, вам понятно. Вот так открывается ремешочек. Все открою. Хоть чуть-чуть дольше будет, но мне приходится все открыть. Сейчас, девочки мои, еще минуточку, и все, заканчиваем. Вот, девочки мои, вот такие ремешочки можно одевать. И можно одевать их, можно. Вот смотрите, можно одевать и привязывать, можно и без. Вот видите, какой цвет красивый. Очень красивый цвет, девочки. Длина до пола. Длина до пола, девочки мои. Качество супер. Дубайский шифон. Не электризуется. Супер качество, девочки. Вот и белые. У них цена 2 500. Вот смотрите, какая красота. Видите? Оно и как платье можно одевать, и как платок можно одевать. Видите, оно очень расход ткани здесь большой, девочки. Вот я нахожусь в торговом центре 2Г23/1Б, девочки. Пожалуйста, мои хорошие, вот такие со шлейфами платья. Вот. Также, мои красавицы. Вот сейчас уроним. Сейчас уроним. О, моего мужа нету, вот так без него бывает трудновато. Мой помощник сейчас на намазе. Девочки, смотрите. Вот еще здесь вот такие платья. Вот смотрите. Длина до пола, девочки. Здесь я их продаю, смотрите, цена по 3000, но для моих подписчиков 2 500. Размеры 42, 44, 46, 48, 50, 52. Да, ну, на 54 вряд ли подойдет, но они ткань костюмка. Видите, смотрите, какая качественная ткань. Платья брендовые, но то, что они, например, что до 54-го брендовые платья, они там будут немножечко уже. За это размер идет до... Вот смотрите, какие. До 52-го полного. Вот мои красавицы. Я вам все, хотите, по почте отправлю. Доставки по всему миру, девочки мои. Доставки идут по всему миру. Линия 2Г23/1Б. Мой номер телефона, девочки. Первый рабочий телефон, это первый. Звоните, девочки. Если не подниму, еще раз звоните, мои хорошие. Я все равно подниму. Вот. Вот такие у меня платья, девочки мои. Здесь я продаю их по 3000, а моим подписчикам по 2 500. Такие хиджабы, платья, туники, все есть, девочки. Все, что хотите. Вешечки вот. Вот спортивные, есть с брючками, есть платья спортивные, спортивные платья по 1500. Брендовые еще есть, они должны, ну, наверное, в пятницу будут. Теплые тоже брендовые, которые на резиночке, я их просто не успеваю продавать, заказываю, быстро заканчивается. Они будут в пятницу или во вторник, смотря как они сами тоже оттуда его получат. Вот, девочки мои, проходите 2Г23/1Б или я вам отправлю по почте. Еще раз полный рост снимаю. Остальные все, что вам, какие непонятные разговоры, ну, что вам непонятно, вы мне звоните, я вам все объясню. Вот мои красавицы, пожалуйста. Юн, мои красавицы. Все для вас. 2Г23/1Б. Зульфия Садовод. Пожалуйста, мои красавицы. Все, я закрываю съемочку, потому что у меня еще есть одна съемка. Если я успею, то буду снимать. Если мы... Просто я сейчас одна. Мой муж на намазе. Пятница намаз, но муж джум'a. За это мне без него очень трудно, девочки. Одной. Вот. Все, мои красавицы. Хоҳарҷонои, духтарҷонои меҳрубони ман, асалакҳои ман, Худованд Парвардигору нигаҳбонту боша. Ҳар гоҳи духтарое меоям, мегӯянд, ки хона мерем, ҳамин қазиқе мешавам. Мегӯм, намоне мардакотуна тоқа, бачаҷоноро дар иҷа тоқа намоне. Вақте ки хай боз зану да пешат боша, бо ӯ дига нигаҳ бинаш, дигай мардако безанако хоран. Охи хай, ку чӣ хелӣ кунем, духтарҷоно? Худо касе ки ҳам боша, занотуна пешотун биёрем. Хайраҳоҳӯӣ мешаванд, иншоалло, тенҷиву амонӣ мешавад. Худо хоҳа, духтаро, ҳамаш паси сар шид. Рӯзои хуби, рӯзои хуб ай пешан, духтарҷонои ма, ки бошӣ, ҳамаи чиз зиқи. Ҳози ислом ба дараҷаи ҳози ба дараҷаи шидаист барпо, ай сари нав ҳамаи чиз, гуфти гапзан ва номи Аллоҳ сар мешава, баракати Парвардигор сар мешава, иншааллоҳ. Худои Худованди меҳрубони мададгор, дар куҷое боши, духтарҷоно, Худовандо файзу баракату бидиҳад, тантуна сиҳату саломат куна, умротуна дуроз куна, умрои фарзандакотуна дуроз куна, танакотуна бедард куна. Парвардигор ба ҳамаи муроду мақсадоту бирасонату. Парвардигор чӣ орзу мақсаде дар дилоту дошта боше, Парвардигор ба орзу мақсадоту бирасонату. Худованду ҳамавақт дар дилту хурсандӣ боша, ғаму андӯҳа партове. Парвардигор дар хона файзу баракат биреза, дар дуконо файзу баракат биреза, дар касбу коромо файзу баракат биреза. Парвардигор дар паноҳи худаш бигираму нигаҳбонму боша, ба раҳи худаш бибарма, ба он раҳе ки Худованди Оллоҳ, такя ба Аллоҳ кунем. Парвардигор ба ҳамун раҳе ки худаш мебара, ба ҳамун раҳ дар насибу тақдирму Парвардигор чизеро кашидагӣ боша, ба даргоҳуш ҳазорон бор шукронаи Худованд. Духтарҷонои ман, ҳазор раҳмат, ки канали ман дай, ҳазор раҳмат барои поддержка отон. Худованд Парвардигор, ман ба ҳар як суханои гуфтагии шумо хурсанд мешавам, духтарҷоно, ки шумо дар канали ман медроед. Ҳафт одаме ки, духтарҷонои ман, ки боша, ҳафт одаме ки як бор бига, ки дар касбу корот баракат битя, дуош қабул мегарда. Ай ман, гуфти гапзан, духтарҷонои ман беҳадди бад ба ман дуогӯанд. Ман шукрона мекунам, ки ҳастанд ба ҳамиҷа. Барои ҳамин, ҷонои ман, ҳазор раҳмат барои шумора. Ман, рости гап, уқа аҳамият наметим одамое ки чизе менависанд, наменависанд, тарикадӣ тарикадӣ, уқа аҳамият чун наметим тари одамора. Хай, бо желательно нанависанд итари гапора, барое ки одамизод мисолша чӣ хеле да сари қар ҳамаи кора карда метунӣ. Бо ягон гап ту мегӯ, ягон гап ман мегӯм, мешавад ҷанг. Чӣ дар коре да ҳамин дунёи дурӯза? Барои ҳамин қара, духтарҷонои ман, ҳама вақт сухани хуб ба як садақа баробар. Худованд нигаҳбонту боша, дар паноҳи Аллоҳ боше. Хуш омаде ба канали ман, хуш омаде. Дастгирӣ куне, духтарое ки мегӯянд, ки дастгирӣ куне. Ҳама вақт ба хайр бошед, духтарҷоно. Ҳазор раҳмати калон, дар паноҳи Аллоҳ боше, Худованд нигаҳбонту боша. Раҳмати калон, духтарҷоно.